Ҳазрати Билол разияллоҳу анҳу ҳабашӣ буданд. Билол аз пайравӣ шуд сурмаи чашм. Мавлавӣ мегӯяд сурмаи чашми пайғамбари Худо аз чӣ ҳисоб шуд? Аз ҳисоби пайравии пайғамбар шуд. Ҳабашӣ буданд. Вақте омадан Расули Акрама дидан шефта шуданд. Яқин донистанд, ки аз ин гуна чеҳра, аз ин гуна забон дурӯғ намебирояд. Пайрави Муҳаммад шуданд. Модоме ки ғулом буданд, сардораш чикор кард? Сардораш даракдор шуд, ки Билол имон овардааст. Бурдан ҳамон ҷое ки Мусъаб азоб мекарданд, дар ҳамон замин хобонданд. Ин Абу Ҷаҳли лаънатӣ дар болои мега шиками ҳамин Билол як харсанги бениҳоят калонеро гузошт, ки дигар ҳазрат мега ҳаракат карда наметонист. Лабаҳо ҳама кафидагӣ, биёбони тасфон. Вақте ба пеш мегузаштанд, оё аз дини бобод пайравӣ мекунӣ ё дини Муҳаммадро? Билол чӣ мегуфт? Аҳад, аҳад, аҳад. Худои яккара пайрав ҳастам, Худои яккара пайрав ҳастам, Худои ягонаро пайрав мешавам. Азоб медоданд. Абуҷаҳл мегӯяд монда мешидам. Таърих мегӯяд Абуҷаҳл аз задани Билол, Умайя ибни Халаф аз задани Билол монда мешуданд, локин Билол намегашт. Абубакри Сиддиқ мега ба пешаш гузар кардам, нигоҳ кардам, бениҳоят ҳолаш бад аст. Гуфтам Абуҷаҳл, чанд сум мефурӯшӣ Билолро? Мегӯяд гуфт 100 танга. Билол мегӯяд 100 танга бароварда дар дасташ додам. Билола халос кардам, овардам назди Расули Акрам. Мегӯяд Абуҷаҳл дар тамоми шаҳр овоза кард, ки агар Абубакр як танга медод, ман медодамаш дар ивазе ки маро 100 танга додааст. Абубакри Сиддиқ, агар ту медонисти манзалати Билола, агар ту медонисти ки қадри Билола, ту медонисти ин тавҳиде ки дар вуҷуди Билол аст, ту агар як танга не, 1000 танга мегуфтӣ, ман мехаридамаш. Вақте овардуш, дарун вуҷуд берун сиёҳ буд, локин дарун оинавори сафед буд. Ҳама вуҷуд имон буд. Расули Акрам дид, ки бениҳоят имондор аст. Ҳазрат азона дар дасти Билол дод. Доиман азон медод. Вақте Расули Акрам мегӯяд дар Мадинаи Мунаввара аз дунё гузаштанд, Билол дигар тоқат накард. Дигар тоқат накард. Тарк кард, бар ҳамон ҳабашистони худаш рафт. Мегӯяд як сол аз байн гузашт, ки пайғамбари Худоро дар хоб дид. Мегӯяд пайғамбар гуфташ Билол, ин чӣ зулм аст, ки дар ҳаққи мо кардӣ, бори зиёрат намеоӣ. Билол мегӯяд дар хоб гуфтамаш Расули Акрам, ман дигар дар Мадина давр дода наметавонам. Ҳар вақтое ки қабри мубораки туро мебинам, дигар ман тоқати Мадинада зиндагӣ кардан надоштам. Мегӯяд модоме ки хоб дид, ҳазрат мега гашта омадам ба Мадина. Вақте мега Мадина даромадам, Имом Ҳасан ки мега хеле калонсол шуда буданд, мара гуфтанд, ки мисли ҳамон давраи пайғамбари Худо намебирой, ай Билол, як бори дигар азон бутӣ. Мегӯяд ин ёрои биҳиштиро дигар гапшона рад карда натонистам, болои минбар баромад. Мегӯяд вақте ки мега Билол азон гуфт, Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар, мисле ки давраи пайғамбарда азон мегуфт, тамоми занҳо ва мардҳо мега зинда шуданд, гӯё ки Муҳаммад зинда бошад. Ҳама мега аз хонаҳо берун шуданд. Ҳазрат мегӯяд расид, ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ, ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ, ашҳаду анна муҳаммадан абду ва расулу. Гуфтагида аз ҳуш мега ғалтиданд. Номи Муҳаммад бар забон ки рон, мегӯяд ҳазрат дар ҷош ғалтиданд. Вақте мега ба як майдони кушодӣ овардануш, ҳазрат аллакай мегӯяд чунон муҳаббат ҷӯш мезад. Мегуфтанд авлоду аҷдодаш мегуфт, ки ва мусибато, имрӯз Билол аз байни мо меравад. Билол бошад чӣ мегуфт? Ғадан алқо муҳаммадан ва саҳбаҳу. Чӣ хушӣ аст, ки фардо Муҳаммада бо ҳамроҳи саҳобаҳош зиёрат мекунам. Чӣ хуб аст, ки ман фардо дар ҷаннат бо ин ёрое ки доштам ба ино мулоқот мекунам. Бо ҳамин ширинӣ муҳаббати пайғамбари Худо талхии ҷони ҳазрат мегӯяд дигар ҳеҷ ҳис накардам. Муҳаббати саҳобаҳоро бин. Ҳазрати Билол разия